ассалому алайкум дӯстони азиз мардуми ютуб подписчикои канали Сауду ТВ 01 ҳама каса созен хубен. Числа 18 августи соли 2025 сол. Навори хонаҳои фурӯшӣ Душанбе. 8 дона хона, 4 та квартира сексия, 4 та хонаи заминӣ аз дохили Душанбе бача азиз. Нархҳои дастрас, беҳтарин нархҳо пешкаштон мешава. Бо диққат хушрӯ тамошо кунед. شاید یگان خانه یگان کوارتیر از نوار انشالله انتخاب کنه بچه عزیز. طلباتی خانه های دوشنبه زیاد است. خانه خرا خانه فروشا از دوشنبه زیاد که است. خانه های دوشنبه را زیادتر نوار میکنیم. خانه هاتون را روی کنین. واتساپ دا یا که رفتن نوارش میکنیم. در یوتیوب کانال ها، در تیک توک، اینستاگرام رکلام کرده فروش میگذاریم. نوار ما سر میکنیم بچه. دوستان عزیز، کسانی که در مسکو или Московский область کار فعالیت میکنن و خواهشی با روان کردن به وطن دارن، شرکت گروزاپیروس که اکای نازیمه توسط میتیم که پشتی هر هفته بارشون به تورسون میرسه. طول یک چند ساله که اویدی همین سیستم کار فعالیت میکنن، مقصد با دلی پر از نومی کانال یوتیوبی ساود تیوی زنگ زنین. برای شما از 100 کیلو زیاد باشه اگر آماده خودشون بارتون میگیرن، پریامو تورکسون برن. بار برده میشه بعد شنبه وحدت، رگر، حصار، شهر نو، واسه، کلوب، فرخار، همدانی و دیگر جای توریستان خلاص بارشون میرسه. هر هفته پشتی بارشون توریستان برابر عزیز از دومی کانالی ما زنگ زنین. بهترین شرکت بارناک، شرکت اکای نازیم مرامت سروشنا براتون زنگ داده روی کنیم برادر عزیز. دوستان عزیز، خانه فروشی نزدیک حولگی است که مساحت 6 سوتیق زمین، دارای 5 حجره در زرافشان شهر دوشنبه کوچه ارمغان در قرار داره. خودتون دیدین خدا خانه کدام حالت قرار داره برادر عزیز. فروشی مساحت 6 سوتیخه زمینش دیدین کدام حالت. 5 در خانه دوشنبه طرف زرافشان کوچه ارمغان حجت داره. علیش با الکترومبیل علیش کرده میشوه. واریانت های خودتون پیشنهاد بکنین. میگن صاحب ملک. بهترین خانه با بهترین نرخ. آدمایی که از طرفای ارمغان خانه خواهش کردن 270,000 سوم نرخش از نومی ساودو تیوی مراجعت کردن میتونین بچه‌ها. لایک رو همونن در کانال подписаться کنین. خانه فروشی نزدیک حولگی است که 2 سوتیق زمین داره. 2 سوتیق زمین داره و 5 حجرگاه هست دوستان. یعنی اتاج 2 اتاژه. ҳавлистияшка калидори калони мисол 1.5 ба 12 ё ки 10. хоб душанбе дар ноҳияи фирдавсӣ 2 этажа 5 комната 2 сотиха поёни корвон чимтепа аз пост то хонара 1300 метр роҳ масофа дорад ки хоб ремонтҳои дараҷаи олӣ кардагӣ. фақат нафарои серьёзни метонен муроҷиат бикунен. Сауду ТВ 01 тамошо кардистен. бо дорем канали главни Сауду ТВ. нашоти хона 600,000 сум аз номи Сауду ТВ дӯстон занг занед. канали аслӣ 50,000 зиёд обунашӣ дорад. хонаи фурӯшии навбатӣ аст ки назди ҳавлигӣ бачаку азиз. тамошо кистен. 2 сотихаву 3 ҳуҷрага. хоб нархҳои ҳар як хонара дар ахир гуфтан мегирем бачаҳо азиз. ба ҳам хотир сабр карда тамошо кунед. ҳаст хонаҳои арзон, ҳаст хонаҳои қимат. ноҳияи Шоҳмансур шаҳри Душанбе 2 сотиху 3 ҳуҷра. ремонтош хишроҳакак ремонт кардагӣ, фақат даромада зиндагӣ кардан мо халос. ноҳияи Шоҳмансур назаршӯе мегӯяд. 2 сотиха 3 хонага фурӯхта мешавад. мактаб, масъалаи мактаб, садик, бозорча ва плюс поликлиника ино дар наздикии хонамон қарор дора меган. ба ҳамон хотир нархша 480,000 сомонӣ меган. як чи нимчи боз муомилаи соз дора бача азиз. занг занен пурсон шед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатии мо бача азиз. нигоҳ кинакан. инами ҳавлича 3 сотиха гирдаш забор гирифтагӣ. агароти фасон дорад. ремонтҳои хона бад нест. мақсад зури бадам нест, бадам нест. ин бошад дар ноҳияи фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе. та гулпарвар
територияи гулпарварда ҷойгир мебошад, срочно фурӯхта мешавад. Марамат рақамҳои 11:00 ахири рақамҳои соҳибмулк ки метавонед занг зада боз маълумоти бештарша бигиред. нарх навои хонаҳои душанбе дӯстон бениҳоят қиммат аст. ҳаракат мекунем арзонша навор карда пешкаштон мекунем. оиди хона дӯстони азиз 550 000 сум, боз якчи немчи иншоалло арзон мешавад. лайкҳоро монед, қисми квартираҳоро тамошо кунед. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар ҳамин дом. дуҳуҷрагаи 42 квадратни метр, 11 этаж, дар ноҳияи Сино, дар шаҳри Душанбе, Зарафшон, Зарнисор, назди поликлиникаи 14, таксиҳои Ҳисор, Регар, Шаҳринав, посолства Ӯзбекистону Америка. хуб, фурӯши срочно дар Сино, Душанбе, таъмир босифат, доми бек сабур, ҳуҷҷатҳо 100%. хуб, нарх бошад 379 000, якчи нимчи арзон боз мешавад. ва дӯстони азиз, боз квартираи фурӯшии навбатии мо дорои дуҳуҷрага квартира мебошад, дар 18 этаж қарор дорад. масоҳати умумӣ 53 метри квадратиро ташкил метиҳад ки дуҳуҷрага кардагӣ дар ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. ремонтоша дидесен кадом ҳолат чӣ хел қарор дорад, чизе ки ҳаст ҳамин хел, яъне ки мебинем бо фурӯшӣ бо ремонти замонавӣ, бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад. дом дар ноҳияи Синои 2 қарор дорад. доми бек сабур, лифти замонавӣ, лифт кор мекунад. дом 20 этажа, хона дар 18 этаж, лифтам дорад. занг занем бачаҳо, маслиҳат кунед маълумоти бештар. нархи хона, нархи соз 470 000 сум, боз иншоалло арзон карда мешавад. видеода лайк монед, дар канал подписатсия кунед, хонаҳоро тамошо кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ дар Ҷалҷам қарор дорад. нафароне ки территорияи Ҷалҷам хоҳиши хона харид доред, видеоро тамошо кунед. як ҳуҷрага квартира дар 8 этаж, 44 квадратни метр, Душанбе дар Ҷалҷам. хуб, фурӯши ҳолати коробка нами ҳолат чӣ десем, бо хишти сурх перегородка кардагия тарафаш. хуб, ин тараф симент, хай боло шака монолит, ҳавли стяжка, дохилаш стяжка кардагӣ. савдо мешавад бо нархи 365 000 сум, якчи нимчи арзон мешавад. навор чӣ хел бачаҳо? навор маъқул шид ё ки нашид? хуб, хонаҳо арзонанд, қиматанд. аз куҷо то чанд сум шумо дар хона дар кор, квартира дар кор? фақат дар таги комментария баён карда монед. худо хоҳад мо ҳаракат кард навортон мекунем. квартираи фурӯшии ахирон бачаҳои азиз, навор ҷамъбаст мешавад. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира 6 этаж, 60 квадратни метр, дар Зарафшон 2, шаҳри Душанбе. ирӯза квартираҳо фақат ҳамон тарафҳои Зарафшон зиёдтар шид. хуб, хона қарор дорад дар Зарафшони 2, доми мастерок 59 квадрат, 59-60 квадрат, 2 тавана, 2 ҳуҷҷатхона, таъмири нав, срочно фурӯшӣ. нархи квартира 500 000 сум, боз арзон мешавад. занг бизанен, маслиҳат кунен, бигиренаш. ирӯза навор тамом шид. фикротона комментария кунед. хонаҳотона дар WhatsApp дар аввали видео мондагӣ муроҷиат карда метавонед. хона, замин, мошин, квартира, техника, фара чизе боша муроҷиат бикунед бача азиз. ҳамин видеода лайк монед, дар канали мо обуна шен, далчи хонаҳоро ҳар рӯза тамошо кунед. зинда бошед бачаҳо, раҳмати моро тамошо мекунед.